аксияра берамша сар додем. Як таме хари, се таме бари. Бардара ози мо дилимча смен мемонем бо хайш мекнем. Дилимча сментай бо махидам 60 килоига. Теро тамоми шаҳр ноҳияи Тоҷикистон дастафка дорем, ногуфта намона дастафкаи мо ройгона бародаро. Ина бародаро 120 килора мебардора, 2 нафар мешини ҳай мекини ба ҳазир. Урони заряд ча нишон метия. 4 та калид дора. Хезавадид меша. Ис скоросташа яна автомат якм, дуюм, сеюм. 3 скорост дора. Ина педалкати ҳам мерава бародаро, ногуфта намона педалкати ҳам ҳай када мешава. Ранги велик. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Nartj. Имрӯз мо макони скутеро омадем. Ҳозир скутеро да аксия рафтастай, якта бигирид, дута падарка даста. Ҳозир ҳамаша абзорша, инам якам якта мефаҳмонам. Рафтем. Салом алейкум бародаро, аксияра бераҳм шамо сар додем. Бахшида ба моҳи шарифи Рамазон. Якта скутер мехарӣ, дута падарка мебарӣ. Дастафка ба тамоми ноҳияҳо ҳастай. Ҳама рӯза дастафка равон мекунем. бародаро ҳоз мо абзор када нишон метемира. Шумо бародаро якта скутер ҳам хеле мегирен, дута падарка мебарен. Ино 2700 будан, 2300 аксия кадагем. Аксияи мо як моҳ давом мекуна. Пештар биё ака, нигоҳ кунед. Инҷа уровни заряд ча нишон метия. 4 та калид дора. Хезавадид меша. Ис скоросташа яна автомат якм, дуюм, сеюм. 3 скорост дора. Инҷа сигнал шайнаи. Ин сигнал тормози пеш қафо дора. Инҷа корзина дора. Инҷа зарядмона коробкаш да. Ин педалкати ҳам мерава бардор, ногуфта намона педалкати ҳам ҳай када мешава. Ранги велик. Инҷа педалоша мечаспонен. Чап рост педалкати ҳам ҳай када мешава. Баъд лошка ду намуд дора. Як намуд лошка айбайн дора, як лошкаи қафоаки ранги мотоцикл лошка дора. Инҷа дам мешава. Ростомониш чапа намешава. Зинош регировка меша пасту баланд. Баъд то 120 килора вазма мебардора ино. Баъд акаҷон зарядаш чанд қаба мебарам? Запас ходиш 20-25 километр мебара. Якта батареи калон дора. Ба вазнш ҳам сабукай, вазнш вазби нест. Ба ҳазир мешава бардошта. Ана ки ҳайк немира. Ина бародаро 120 килора мебардора, 2 нафар мешини ҳай мекини ба ҳазир. бародаро нархи электроскутер 2300 сомон аксия кати. Якта скутера мегири, дутаи дига падарка дора ки мошинчо донаш 120 сомон месан бозорда. Ина дута туфа мерава, якта духтарчата яда бачада туфа мешава ино. Дастафка бесплатна рой мекунем тамоми ҷои Тоҷикистон дастафкамон ҳастай. Номеро дар болои экран мешава, дар WhatsApp мо муроҷиат кунед, 24 соат менеҷерои мо ҷавоб метад. бародаро ҳози мо дилим часме мемонем бо ҳайш мекунем. биё ялим чай дига биё. худ гавза мегирӣ? ина бародарои азиз ози ҳай када мебинем. ина нигоҳ кунед дӯстони азиз. Дилимча сментай. ина дӯстони азиз нигоҳ кунед дилимча сментай бо махидам 60 килоига. ҳозир ҳай мекунем шумо бибинед. бародарои азиз ям хе мошин мерава скутер айрӯи 45 мерава. дӯстони азиз салому алейкум. скутеро тамоми шаҳр ноҳияи Тоҷикистон дастафка дорем, ногуфта намона дастафкаи мо ройгона бародаро. Якта мехарӣ, сета мебарӣ, дутайга туҳфа дора. дар навор шумода пешкаш кардагием туҳфаоша. рақами мо дар бораи экранай, ба дили пир метавонед заказ кунед. менеҷерои мо 24 соат шумода ҷавоб медиҳад. Stay
дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.